маҳз бо дастгирии юстаи тарзи омода кардани компостро омӯхтем ва ин корро ба бизнеси хонаводагӣ табдил додем. акнун ҳам табиат тозаву озода, ҳам кӯчаву хона. боз даромади иловагиам дорем. куҷое ки тиҷорат ҳаст, ҳам мушкилот ҳаст, ҳам муваффақият. фарқ надорад ки шумо мард ҳастед ё зан. қонун барои ҳама як аст. вақте ки тиҷоратамро оғоз кардам, хариду фурӯши маҳсулоти ширӣ таҷрибам кам буд. бароям ҳар як дақиқа ғанимат буд. то ҳол бароям вақт ниҳоят қиммат аст. хостам дар бозор ҷои махсусро пайдо кунам, то ҳама маҳз маҳсулоти маро ҷустуҷӯ кунад. ба фурӯш ва маҳсулоти органикӣ ва биологӣ рӯ овардам. он вақт барои ман маркетинг дар ин бизнес ниҳоят барои ман мушкил буд. хушбахтона имрӯз шартномаҳои зиёд бо марказҳои савдо дорам. дар бозорҳо ҳам маро мешиносанд. ҳеҷ гоҳ таслим нашавед, исроркор бошед.